Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар ноҳияи Рудакӣ қарор дорем. Дар ин тараф бозори ноҳияи Рудакӣ ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Кирпичнӣ. Хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз раҳи калон то хонаи тақрибан 3-3.5 километр. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва худи ҳавлии фурӯшии имрӯзамон иборат аз 3.5 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. Навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо девор мешавад дӯстони азиз. Дар ин ҷо ҳам девор мешавад дӯстони азиз. То мана ҳамон ҷоя ва ин бошад ҷо барои навес. Дӯстони азиз, заборҳои хона, соҳиби хона соз карда метиҳанд ба харидор дӯстони азиз. Яъне ҳама ҳамин гирду атрофи хонаи забороша соҳиби хона соз карда ба харидор месупоранд. Дар ин ҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхона. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Ва ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. Чӣ хеле ки мебинед, хона ба пуррагӣ таъмир карда шудааст дӯстони азиз аз беғарзи полҳо. Полда линолеум ёки ламинат мезанед, тамом. Ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири хуб дорад. Ҳавлӣ ҷойгир аст дар ноҳияи Рудакӣ, ҷамоати Чоргултеппа, деҳаи Шурчашма, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. Ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом мебошад. хотир расон мекунем ки девора, қатти пол ҳамаашонро таъмирашро соҳиби хона ба анҷом расонида баъд аз он ба харидор месупоранд. Ошхонашам инчунин соҳиби хона таъмир карда баъд аз он ба харидор хонаро месупорад. Чӣ хеле ки дидем дӯстони азиз, ҳавлӣ таъмир дорад. Ҷойҳое ки таъмир надорад, яъне ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхонаро соҳиби хона таъмир карда ба харидор месупоранд. Заборҳои хонаам соҳиби хона сохта ба харидор месупоранд. Дар ин ҳавлӣ соҳиби хона 250 000 сомонӣ сарф кардагианд, лекин аз сабабе ки срочно фурӯхта мешавад, сум зарур шудагиай, мефурӯшанд бо нархи 175 000 сомонӣ. Боз савдои соз мешавад барои харидорҳои аниқ. Вариантҳои алишам ҳаст бо мошин ё хона. Вариантотона пешниҳод кунед. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp имо доранд. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Дӯстони азиз, 3.5 сотиқ замин ва 3 дар хона дар деҳаи Шурчашмаи ноҳияи Рудакӣ. Мактаб дар наздикиш ҳаст. ҳуҷҷатош 100%. Марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Срочно фурӯхта мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. Худо нигаҳбон.